ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Libos TV. Ҳозир мо қарор дорем дар бозори Корбон, бозори нав, ҳафтум дарвоза, ҷои ҳафтум дастофта шудагиам. Чиқае ки шумо заказ кардин формаи кӯдаконаи туркӣ. Мо як дукони ёфтагӣ мо ҷа клиент будем, пеш як 3 сол пеш мо харида будем ами дукон. Беҳад дуконшон навози кандагиам, ҷойда ҳамин шидагиам бозор. Як курта хардем бачамда, ҳозирам ҳамура мепӯшем. Анами дукон қарор дорад дар бозори нав. Рақами дукон 15. Мо бо хоҳиши чи ами номерои телефони магазинчира мемонем. Метавонем ки ҳаминҷа харидорӣ кунем. Борош ҳамаш туркӣ, детский туркӣ, ҳам духтарона, ҳам бачагона. Ҳозир мо қатъи савдогар чӣ мекунем? Пешай тамошо шумо лайк монем, поделитсия кунем. Мо видеомона сар мекунем. Марҳамат, тамошо кунем. Инака инами тарафе ки сар мешавад, чизе ки шумо мебинен, ҳамиё гаранти қатъи туркӣ тозаанд. Иё вайрон намешаванд, иро шушта мепӯшанд. Факт тошто ки гарантиша ман метиҳам ҳамин чизода. Барое ки ман худам бачамда бо мегум харидам. Иё ина 3 сол шид, 100%, ягон майда дига намешава. Качестваш ҳамун качества бо мешу я бура нав мешава. Бе бародар амирак сар кунем, амин нархора сар кунем. Ай амиҷа духтаронаи бачагонаи чӣ хеле ами? Духтаре 1 то 5 аст. 80 сомон донаш. 80 сомон донаш, а? Если 82 аст, 40 сомон. 40 сомон, а? Бологиёш чи? Иношам 40 сомон аст. Анами чизое ки шумо дар боло мебинен, болода мебинен, ҳамваё 40 сомон нарх доранд. То сини чанд солара? То 12 солара. То 12 солара шумо метавонед харидорӣ кунед. Нархи дона аст. И асосан ин магазини аптовияй, не ки шуморам нархи дона метавонанд ки мисол агар ки 10 дона бигирем, мисол як пачка бигирем то 5 донара метавонанд ки нархи аптови шумо ҳаминҷа харидорӣ кунед. Ҳамин рияд диемш чанда па? Ино 35 сомон. Як так ки уста браки ина. Ие 35 сомон, а? Ина ебем 35 сомон. Анешам 35 сомон. Турки тоз. Инеш 40 сомон. Уста браки неҷа биё. 40 сомон. Ишам 40 сомон, а? 40 сомон. 40 сомон. Ё духтариам бачаги, ҳам бачаги? То духтариам аст, бачагиам аст. Набине ки неё 40 сомон. Футболкаи тозаи туркӣ 40 сомон. Ин нархи дона ай, а? Ин нархи дона ай. Вақте ки шумо 5 та мехаред, на? То 5 тара. Вақте ки 4 дона ё 5 дона харидорӣ мекунед, уже нарх чанд фоиз мехам ба? 5 фоиз, 5 фоиз, 10 фоиз мехам ба. Анҷера гап зан нака. Нархоёрам. Ино донаш 40 сомон. Иё 35 сомон. 35 сомон. Не 35 сомони. Марҳамат. Ҳам духтарӣ, ҳам бачагӣ. Анаҷо ҳастай и то чанд соланиё? Иё то 14 солар. То 14 солара духтарию бачагӣ. Иё 60 сомон. 60 сомони нарх дошта будастанд. Ина мафҳум. 70 сомон. 70 сомон. Иё 60 сомон. 60 сомон. Иё 50 сомон. 50 сомон. Не 60 сомонаш беҳад хушрӯ буда бо сурат задагӣ. Ана и тарафака иё дута дора, на? Иё қатъи ласинаш аст. Аҳа, хати ласинаш чанд? 80 сомон. Марҳамат, 80 сомон двойка. Ана ки мегзарем ба ин тараф. Ина тарафе иё чанд солада, ана чиз хушрӯак буда раби? Иё 1 сола то 6 сола. Не 1 сола то 50 сомон. 150 сомон будааст. Ина чи бурукак аяқиб? Не. 150 сомон? Футболдак номик. Маска. И қати ами ая? Қатъи. Не маскашам ду будай қатиша. Ина нига кунем. Маска ҳам доштай. Нархшон 150 сомон двойкаш. Ин нархи дона ҳай. Ина то тора хушрӯ нига карда бирем. То тора ҳастай. Ана и тараф бо сар мешавад детскии хеле чӣ дора? Оя шамелак меган, чӣ меган? Ана и тараф ҳам ҳастай ози. О, нав торда ҳастай, як чафро рака. Як чафро. Хушрӯак бинам. Яке чанд хай фасон ай. Инаи двойка будастай.
نگاه کنید فسونش خشروگیشه. نرخ ای چنده؟ Narxı 80 so'm. 80 سومون بود است اینا. 80 سومون. ترکی تازش. ایم خیلی اکن نشان داده برا با پایانش چنده؟ نه پایانگیش چنده اینا؟ نقشه نمی. ای چنده؟ 70 so'm. اینا 70 سومون. نه مرحمت. 100% پیش نگینه داره. الله و نایستگی دوست می‌دارم چیزی میشه. انا با یک دیگه فرماچه خشرو ای چنده؟ Bir troyka, sumka dora, brodi dora, har chiz dora. 200 so'm. 200 сомон тройкаш будай. То сумкача намордник се та чиз доштай болош тур будааст. Тур дора ҳамаш значит се та тройка нархаш 200 so'm. 200 сомони будааст. Тозаш. Як нархои гуфтестем, ҳамин нархои дона ҳам. Бо метавонем ки вақте ки шумо опто мехарем арзон мекунам. Мегзарем ба ин тараф. Ин чанда? Bir short qishqati. Yo 80 so'm dona shay. Hatto ish parduka. Анаҷа футболкачода мегзарем аяла футболкачои бачагида аим тараф сар кенакаки инабда биё видеода. Yo 300 so'm qati burishi. 300 сомон қати 100 сомон 100 so'm qati burishi. арзон неки арзон қати бирижиш. И чанда? Yo 25 so'm. 25 сомон. Ина бачо касе ки мехаран ина марҳамат ин чизои туркӣ беҳад качествашон сахт. Ина 25 сомон дедски то чанд солара? То 6 солара. Мо ҳам мерем узбекский мехарем 20 сомон 25 сомон. ҳами як сезон да вайрон меша. Ай гаранти қати мепушони гудака шушта мепушони бо цветш алиш намеша. Ина 25 сомон. То ҷурае 25 сомон? Инами сеттай ки ҳастай 25 сомон. Марҳамат. Анами бологиш, ина ёз бологиш айнаби сиях сар мешава, ана хел. Ана. То гуҷода то инамҷара. И чандам? Айнами сафед, инами сафеди гӯз мебинем. То инамҷара нархи дона 35 сомон то ахира. Арзон. Ана ира сар мекем. Ай чанд сар мешава? Ина инҷа ина. Ин поём гиё. 130 so'm qati shorti qati. 130 сомон қати шортиш. Брук шорти донаш. Нархи донара гуфтеста якам. 130 сомон. Ай кирта шорти ки тоқай. Bermuda qati. Бермудаш чи? Shorti дороз. Шорти ки дороз қати. Нарх чанд? Нарх чанда? Narxi 130. 130 сомон буда. Ина марҳамат. Детскиё ки тоза чиёш. Ана футболкачо чи? Ина киртаи фасон чанда? 140 сомон. Ана ҷама дидам. То чанд солара дорам? To 9 so'm ast. То 9 солара. Ина бурукчаш қати. Не бурукчаш қати чанда? 130 сомон қати бурукчаш. ин марҳамат тамошо кунед. Ман номри фурӯшандарам мемонам. Чӣ баки дига ман вақт надорам ҷавоб додан да бисёри вақт. Ина бинед киртачара қати наскиш, қати бурукчаш. Нархаш чанда? 140 сомон. Беҳад фасон, беҳад хушрӯ. ҳозир ман якта ба бачама мехарам. Баъд ай магазин якам мебурам. Шумо бо як бори дига шуморо гап мезанам ки магазин ҳама чизи ҳам детский, ҳам духтарона дора, ҳам бачагона дора. Ин магазин чанд сол шид ма и соҳиби магазина медонам. ҳами як гап зада будам ку ҳами чизое ки ҳами кас савдо мекунам гарантия доранд чизош. марҳамат ҳамаи ҳами чизо ҳастанд. вақте ки шумо гап мезанед бо арзон метавонанд ки шумода нархи аптои бутан. Савдогарам худаш хеле отношенияш хубай. Отношенияш хубай. Клиентҳо қати хушрӯ гап мезананд. Як бор дига тамошо кунем. Пешай тамошо кардан баъди тамошоам лайк монем, подписаться кунем, поделиться кунем. мо номраи савдогарам мемонем. ҳуққи сарбаланд бошем. Як бор дига ман опшия магазина рақамшам мегӯм. Рақамаш чанд бояд? Ака рақам магазин чанд? Рақами 15 дарвозаи централни 7 дарвоза. Миёем ҳамҷода суроғ мекунем. Магазина ёфтанаш осон акай. Намекорванда осон акай магазина ёфтанаш.
میوین جوش داکی درآمدین هفتم دروازه طرف دستی چپ میگردین نه مغازین در سری راه باقی سربلند باشین تا ویدیوی آینده